тамоми ташхис ва табобати вируси COVID-19 ройгон аст. Дар мавриди риоя нашудан сокинон метавонанд ба агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия муроҷиат кунанд. Ин нуктаро масъулони ин ниҳод дар нишасти хабарӣ таъкид доштанд. дар он айни замон бо назардошти миқдори тестҳое ки ҷудо гардааст барои минтақаи вилояти сув вобаста ба бемороне ки дар беморҳо муроҷиат мекунанд аз ҳамонҳо мисол гирем ҳамон барои ташхис намуна гирифта ташхис биромезанд. аслан ин ташхис ҳамаш бепул аст, ройгон аст. мисол ин чандбаро қайд карда шудааст. ҳолатҳое ки шумо гуфтаед ки шаҳрвандон маблағи пули мутахассис талаб мекунад, мо дар ҳамон вай мутахассис аз шаҳрвандон талаб мекунад, мо дар дигар нишастҳои матбуотӣ ҳаминро таъкид мекунем ки дар чунин ҳолатҳо метавонад ба мо муроҷиат модомо ки шаҳрванд муроҷиат намекунад, расман ҳамин ҳолата ба мо исбот намекунад, мо дар он чораандешӣ карда наметавонем. пандшавии вируси COVID-19 ба фаъолияти ин ниҳод низ бетаъсир намондааст. Дар вилояти Суғд аз ҳисоби кормандони агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд 3 нафар ба коронавирус ва 2 нафар ба бемории илтиҳоби шуш гирифтор шудаанд. ҳолу саломатии онҳо барқарор карда шуда дар вақти фаъолият ба қоидаҳои беҳдоштӣ риоя карда мешавад. ба карантин дучор шуда аз шикояти шаҳрвандон назар ба ҳамин давраи соли гузашта камтар шуд. вобаста ба ҳолати кор аз ҷониби пешвои муаззами миллат дастур супоришҳо дода шуд. Дастури супоришҳо ҳам ба палатаи суд, ҳам ба агентии назорати давлатии молиявӣ мубориза ба коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин ҷода аз ҷониби директори агентии муҳтарам Султонзода Сулаймон Саид як гурӯҳи кори калон таъсис дода шуд вобаста ба истифодаи сарфакоронаи маблағу ҳамин дорубориҳои ҷудошуда. дар раёсати агентии вилояти Суғд низ чи аз тарафи кормандони шӯъбаи назорати давлатии молиявӣ, чи аз ҷониби кормандони самти оперативӣ гурӯҳи калони кори таъсис дода шуда дар 18 шаҳру ноҳияҳои вилоят ва дар 69 адад муассисаҳои соҳаи тандурустӣ вобаста ба дастур супоришҳои пешвои муаззами миллат санҷишҳо гузаронида шуд. дар тарафи санҷишҳои молиявӣ баъзе камбудиҳо ошкор карда шудааст. якчандта маводҳои тафтишӣ тартиб дода шудааст. барои баҳои ҳуқуқӣ додан ба шӯъбаҳои ҳифзи ҳуқуқи раёсат пешниҳод карда шудааст. баъди қабули қарори қонунӣ мо метавонем иловатан шумо агар хоҳишатон бошад бием муроҷиат мекунем, мо иловатан шумода хабар. дар 6 моҳаи соли 2020 339 адад ҷинояти коррупсионӣ ва иқтисодию характери коррупсионӣ дошта ошкор карда шудааст. аз ин шумор 112 ададашро ҷиноятҳои вазнин ташкил карда маблағи зарар 14,6 миллион сомониро ташкил мекунад. аз рӯи ҳисобот маълум гашт ки ин гуна ҷиноятҳо аз ҷониби сохторҳои гуногун ба қайд гирифта шудааст. аз рӯи таҳлилҳо маълум гардид ки шумораи зиёди ҷиноятҳо характери коррупсионӣ дошта байни кормандони кумитаи заминсозӣ, соҳаи маориф ва соҳаи тандурустӣ бештар мебошад. таҳлили фаъолияти хизматии шахсони умумии ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашидашуда нишон дод ки онҳо ба намояндагони чунин кумитаву вазоратҳо мансуб мебошанд. кормандони мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатӣ 20 ҷиноят, кормандони соҳаи тандурустӣ 13 ҷиноят, вазорати мудофиат 4 ҷиноят, кумитаи заминсозӣ 14 ҷиноят, кормандони соҳаи маориф 48 ҷиноят, соҳаи нақлиёт 4 ҷиноят, кумитаи андоз 2 ҷиноят, вазорати корҳои дохилӣ 5 ҷиноят, мақомоти судӣ 1 ҷиноят, вазорати адлия 4 ҷиноят, муассисаҳои ғайридавлатӣ 85 ҷиноят мебошад ки дар байни кормандони сохторҳои мазкур нисбатан зиёдтар ҷиноят ба қайд гирифта шудааст. маълумотҳои омурӣ гувоҳӣ медиҳанд ки дар ҳудуди вилояти Суғд ҷиноятҳои коррупсионӣ байни кормандони кумитаи заминсозӣ, соҳаи тандурустӣ, маориф нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта зиёд ба қайд гирифта шудааст. ин гуна ҷиноятҳо бештар дар шаҳру ноҳияҳои Хуҷанд 92 ҷиноят, шаҳри Панҷакент 43 ҷиноят, ноҳияи Бобоҷон Ғафуров 30 ҷиноят, ноҳияи Шаҳристон 20 ҷиноят, ноҳияи Ашт 25 ҷиноят, Спитамен 34 ҷиноят, шаҳри Истаравшан 17 ҷиноят ошкор шудааст. дар ҳама самт таҳлилҳои амиқ гузаронида шудааст ки масъулон дар ин нишасти хабарӣ онро шарҳ доданд. лекин агар дар сохторҳои кумитаи замини вилоят агар вайкунем 14 ҷиноят нисбати 13 нафар ошкор ва ба қайд гирифта шудааст. аз шумораи умумии ҷиноятҳои ошкор карда шуда 9 ҳолат парвандаи ҷиноятӣ ошкор карда шуда оғоз карда шудааст. 5 ҳолат бо асосҳои ғайрисафедкунанда чихеле қайд кардам нисбаташон қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афт татбиқ карда шудааст. аслан бо моддаи 195 парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 147 бисёр қалоби парвандаи ҷиноятӣ ошкор карда мешавад. бо моддаи 319 гирифтани пора парвандаҳои ҷиноятӣ ошкор карда шудааст.
нисбати кормандони кумитаи заминсозии вилояти Суғд нисбати 14 нафар. аз 48 ҳолати коррупсионӣ дар соҳаи маориф ки дар шаҳру ноҳияҳои вилоят ба амал омадааст, 15 адади он дар вақти дохил шудани довталабон ошкор карда шудааст. аз рӯи иттилои масъулон дар байни кормандони маркази миллии тестӣ ҷинояти характери коррупсионӣ ба қайд гирифта нашудааст. танҳо чанде аз сокинон ба ваъдаи дохил намудани довталабон ба донишгоҳҳои олӣ бо гирифтани маблағи калон даст ба қаллобӣ задаанд. 15 ҷиноят ошкор ва ба қайд гирифта шудааст, лекин нисбати худи кормандони маркази тестӣ ягон ҳолат ҷиноят ошкор ва ба қайд гирифта нашудааст. Будам ҳолатҳое ки қалобӣ бораи қалобӣ ба боварии шаҳрвандон даромада аз номи кормандони маркази тестӣ гап дада маблағи пули гирифта ба манфиати худ сарф карда. усула ҳолатҳо буд. масалан агар бигирем як ҳолат муаллимаи калони кафедраи забонҳои тоҷикӣ ва русӣ муассисаи давлатии таълимии донишкадаи иқтисод ва савдои донишгоҳи давлатии тиҷоратии тоҷикистон тоҳирова муҳайёхон музаффаровна мо як усула дарбарда бораи қалобӣ аз шаҳрванд ҳайдарова барои ҳамчун донишҷӯ ба донишгоҳи давлатии хуҷанд ба номи бобуҷон ғафуров дохил карданаш маблағи 5000 сомонӣ гирифта тасарруф намудааст ки нисбати номурда бо моддаи 247 як ҳолат 247 қариб 9 ҳолат дигар бо моддаи 323 яъни сохтакории хизматӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. ё ин ки як ҳолат дигар гирем ҳикматова мунира муҳаммадиевна соли 1990 то инҷониб дар вазифаи омӯзгори донишгоҳи давлатии хуҷанд кор карда истода 27 апрели соли ҷорӣ борои қалобӣ аз шаҳрванд ғафурова шеб ба баҳонаи ҳамчун донишҷӯи ба донишгоҳи тиббии тоҷикистон дохил намудани хишованданаш хоҷиев ва ӯ маблағи $8000 илмия гирифтааст ки дар вақти гирифтани пора дастгир карда шудааст. нисбаташ бо моддаи 247 яъни қалобӣ қисми 4 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Ҷумҳурӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуд. зимни нишаст таъкид гардид ки дар мавриди ба амал омадани ҷинояти коррупсионӣ ҳарду ҷониб айбдор дониста мешавад. агар ҷониби порадиҳанда пеш аз ошкор кардани он иқрор шавад, бегуноҳ дониста мешавад. бо ин мазмун таъкид шуд ки дар самти мубориза бо коррупсия ҳар нафар метавонад саҳмгузор бошад. гузоши Гулҳаё Камолзода ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.